Мошини 80 ҳазора сувор шавӣ, ахири суворӣ тобутро андеша кун, фикр кун. Барои камбағалу бевазан ҳамин аст, барои домлаву эшонам ахири саворӣ ба худо мерафтагӣ ҳамин аст. Барои дунёдорову миллиарддоро тобути заррин намесозанд, барои онҳо тобути тиллоӣ намесозанд, барои раисову миллионерҳо тобути заррин намесозанд. Ӯро ҳам да болои ҳамин дасту поша мебанданд, даҳанша мебанданд ба сизо. Аристон мувофиқи Қуръони Карим гӯристон намун мая ба манзалаи сизои гунаҳгоронро муваққатӣ то дилашона пурсидану фаҳмидана рус мекунанд. Мақбара чор чимуш мезананд, мегӯянд: инҷа сизои муваққатӣ, фардо қиёмату маҳшар ба дилаву ба ному дафтар Аллоҳ тура фарёд мезанад. Бояд мусалмон мусалмон бошад ҳақиқӣ, бояд аз Худо битарсем, ҳақиқӣ фикри оянда кунем. Ҳар ки боша, аз Худо битарса, бачаша намози ҷаноза хун куна, таълими ҷанозаро нишонаш бития, духтарша ба ҳаёт даъват куна, ба ин макри замонаву фиреб фиреб нахӯра, ба ин мулоҳое ки фақат барои нафс меовоз мекунанд, ба инам фиреб нахӯра, динша ай даст надиҳа, тақвову тарсу покизагиша ай даст надиҳа, пой ба таҳорату иффати рӯзгорша ай даст надиҳа, фарзанди мусалмони бисмиллоҳи раҳмони раҳимша таълим бидиҳа. Ҳаму қеш кана ки дар сари гӯрш як бор барава ҳазрати Ихлос бихона ё дар рӯзи мирдаш ҷинозаш бикуна, ба дасти пок падарша шишта битона, чор аҳли имонро суҳбат карда битона, сураташ инсон, дарунаш ҳайвон набошад. Дунё парастора аз замони Шӯравӣ то алҳол ҳамаша аз сар гузарондем, дидем, имрӯзам дида истодем. Касе динро тарк кард, бисёр зарар кард, бисёр зарар кард. Хасира дунё валохира. Дунёро обод кардан, валлоҳи, аз ин ҷо ира партофта мераванд. Қиёматро обод накардан, аз он ҷо маҳрум мемонанд. Ҳам аз дунё маҳрум, ҳам аз охират, дар ду дунё ба ҳасрату надомат мераванд. Дуогӯ бошем. Худоё, аз ин насиҳатҳо касе ақл дошт, фаҳмид, касе инсон аст, фаҳмид, ки ахири кори мо ва шумо ҳамин чӯб асту ҳамин кафану ҳамин моҷаро, рафтан ба назди он касе ки мо ва шуморо халқ кардааст. Худо кампира раҳмат кун, дар қатори Худо модарои мо ва шуморо раҳмат кун, устозои пок ман Худо раҳмат кун. Худои қавмро аз миёнаш толиб илм пайдо кун. Мулло Муҳаммад Хоҷаи муллоро Худо раҳмат кун.